сархати хабарҳо. дар як амалиёти мақомоти русия дар псков 3 муҳоҷири тоҷик кушта шуданд. Эмомалӣ раҳмон фармони даъвати баҳории ҳарбиро имзо кард. муҳлати ҳабси гумонбарони асосии ҳодисаи крокус боз дароз карда шуд ва имконияти ройгони касб ва забономӯзӣ барои муҳоҷират ба кишварҳои Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб барои шаҳрвандони Тоҷикистон. дуруд бинандаи азиз, нашри нави барномаи навиди 7 рӯз аз ёртиҷаи манзури шумост. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Видибек Саид аз Душанбе. мақомоти русия дар паи як амалиёти ба қавли худашон пешгирӣ аз эҳтимоли ҳамлаи террористӣ дар Псков 3 муҳоҷири тоҷикро куштанд. хабар медиҳад Радиои Озодӣ. мақомоти ин кишвар аз ин амалиёт 13 феврал хабар доданд ва гуфтанд ки ду зодаи Осиёи Марказӣ ҳадафи тарконидани истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Псковро доштанд. хадамоти федералии амнияти Русия кушташудагонро ба як созмони байналмилалии террористӣ пайванд додааст, аммо номи ин созмонро эълон накардааст. чанд муҳоҷири тоҷик ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки ҳамдиёрони онҳо Парвиз Рустамзода, Ҷовид Ҷумаев ва Азизҷон Аъзамқулзода дар амалиёти мақомоти амнияти Русия дар як бӯстонсаро дар канори шаҳри Псков кушта шуданд. вале расонаҳои Русия менависанд ки онҳо дар ҳоли омода кардани бомбаи худсохт барои тарконидани истгоҳи роҳи оҳан кушта шуданд. Парвиз Рустамзода аз шаҳри Турсунзода, Ҷовид Ҷумаев ва Азизҷон Аъзамқулзода аз шаҳри Панҷакен буданд, менависад Озодӣ. онҳо дар тарабхонаи чайханаи шаҳри Псков кор мекарданд ва баъдан Ҷовид дар ин ҷо монда, Азизҷон дар маркази савдои Акваполис ба кор даромада, Парвиз таксирон шудааст. Мурод Шукурзода, муовини раиси шаҳри Панҷакен, гуфтааст: бояд омӯзем, ки онҳо кай ба муҳоҷират рафтанд, бо кӣ ҳамнишину ҳамхез буданд, шароити оилавияшон чӣ хел аст, таҳсилоти онҳо ва фикру ақидаронии онҳо чӣ хел буд. ин ҳодиса боиси ба таҳлука афтодани муҳоҷирони тоҷик дар шаҳри Псков шудааст. муҳлати ҳабси 4 гумонбари асосӣ дар ҳамлаи террористӣ ба толори консертии Крокус Сити Ҳолли Москва ба бештар аз як моҳи дигар дароз карда шуд. суди ноҳияи Басмани шаҳри Москва 19 феврал дар мурофиаи пӯшида қарор баровард, ки муҳлати боздошти гумонбарон Муҳаммад Собир Файзов, Далерҷон Мирзоев, Саидакрам Раҷабализода ва Фаридуни Шамсиддин ҳар 4 шаҳрвандони Тоҷикистон тамдид гардад. сабаби тамдиди муҳлати боздошт шаҳр дода нашудааст. ҳамлаи террористии Крокус Сити Ҳолл як сол пеш 22 марти соли 2024 рух дод ва акнун гумонбарони асосии он то 24 марти соли 2025 дар ҳабси пешакӣ боқӣ мемонанд. гуфта мешавад, суд ба дархости вакили дифои Саидакрам Раҷабализода барои тағйири чораи пешгирӣ ҷиҳати анҷоми амалҳои мушаххас посухи рад додааст. муҳлати ҳабси пешакии гумонбарони асосии ҳамла ба Крокус Сити Ҳолл бори чорум аст, ки дароз карда мешавад. ёдовар мешавем, ки амали террористӣ дар толори Крокус Сити Ҳолли Москва 22 марти соли 2024 рух дод, ки дар натиҷа 145 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 550 нафар ҷароҳат бардоштанд. эмомалӣ раҳмон, президенти Тоҷикистон, 19 феврал фармони даъвати баҳориро имзо кард. дар ин бора дафтари матбуоти раҳбари давлат хабар медиҳад. мувофиқи он, сарбозоне ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд, ба эҳтиёт рухсат дода шуда ҷавонмардони солҳои таваллуди 1998-2007 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. моҳҳои апрел, майи соли 2025 шаҳрвандони ҷинси марди то рӯзи даъват ба синни 18 расида, инчунин шаҳрвандони синни калонтари ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ даъват карда мешаванд. вазоратҳои мудофиа, тандурустӣ ва раисони шаҳру навоҳии Тоҷикистон муваззаф шуданд, ки раванди даъвати ҷавонон барои адои хизмати ҳарбӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳро бо дарки масъулият ба роҳ монанд. дар Тоҷикистон даъвати шаҳрвандони ҷинси марди аз 18 то 27 сола ба хидмати ҳатмии ҳарбӣ дар 2 мавсим ҷараён мегирад. даъвати баҳории шаҳрвандон ба сафи артиши миллӣ аз 1 апрел оғоз гардида то охири моҳи май идома меёбад ва даъвати тирамоҳӣ аз аввали моҳи октябр шурӯъ гардида дар охири моҳи ноябр ба анҷом мерасад. тибқи тағйирот ба қонун дар Тоҷикистон, ҷавонон бо партохти 750 нишондиҳанда барои ҳисобҳо бо афзудани як нишондиҳанда аз 72 ба 75 сомонӣ аз 1 аввали соли 2025 56250 сомонӣ ва гузаштани тамрини якмоҳа дар қисмҳои ҳарбӣ метавонанд соҳиби билети ҳарбӣ шаванд. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргарзабондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаи касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад.
курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунад ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо. минбаъд дар асоси тартиби муқаррарнамудаи қонунгузорӣ аз волидайне ки аз ӯҳдаи тарбияи фарзанди худ баромада наметавонанд кӯдак гирифта дар муассисаҳои махсуси таълимӣ ҷойгир карда мешаванд, менависад раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе. ба навиштаи ин ниҳод бо мақсади тарбияи дурусти наврасон милитсия фаъолиятро дар ин самт дучанд намудааст. раёсат аз як ҳолате хабар дода мегӯяд як ноболиғи 15-солаи сокини шаҳри Душанбе бо ҳалномаи суди ноҳияи Синод тибқи моддаи 73 кодекси оила аз модараш гирифта дар муассисаҳои махсуси таълимӣ ҷойгир карда шудааст. ин ниҳод менависад ки банди мазкури ин кодекс гирифтани кӯдакро бемаҳрум кардани волидон аз ҳуқуқи падару модарӣ иҷозат медиҳад. ба гуфтаи манбаъ ин тадбир метавонад дар таълиму тарбияи наврас мусоидат намояд. гуфта мешавад ин ноболиғ барои содир намудани дуздӣ ва мунтазам машғул шудан ба оварагардию талбандагӣ дастгир карда шудааст. ёдовар мешавам ки соли 2024 қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба қонун дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак иваз карда шуд. тибқи ин тағйирот масъулияти тарбияи фарзанд на танҳо ба дӯши падару модарон, балки ба зиммаи омӯзгорон, муассисаҳои таълимӣ ва мақомоти давлатӣ низ гузошта шудааст. хадамоти алоқаи Тоҷикистон барои қабули арзу шикояти шаҳрвандон дар мавриди вазъи хизматрасонии алоқа маркази тамоси махсус таъсис дод. минбаъд шаҳрвандон метавонанд бо рақами кӯтоҳи 4030 нисбат ба мушкилоте ки доир ба хизматрасониҳои соҳаи алоқа ба миён меояд ба хадамоти алоқа муроҷиат намоянд, омадааст дар баёнияи ин ниҳод ки 18 феврал нашр шуд. ба иттилои хадамот маркази тамос ҳамарӯза ба таври шабонарӯзӣ амал мекунанд. гуфта мешавад дар баробари соддаву дастрас будани механизми нави онлайнӣ ва интерактивӣ марказ баррасӣ ва бартараф намудани оҷилӣ ва дақиқу арзу шикоятҳоро таъмин менамояд. ёдовар мешавем ки Исфандиёри Саадулло моҳи январ раиси нави хадамоти алоқа таъин шуд. пеш аз ӯ Бек Сабур давоми 10 сол сари ин вазифа буд ва ба нафақа рафт. Исфандиёри Саадулло рӯзи 29 январ дар нахустин нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон гуфт бо вуҷуди камбудиҳо сифати алоқа хеле беҳтар шудааст. ӯ афзуд дар баробари ин истифодабарандагон аз ҷумла блогерон низ зиёд шуданд ва ба гуфтаи ӯ ин яке аз омилҳои паст будани суръати интернет аст. сабаби дигари сифати пасти интернет ва алоқаро ба мавқеи ҷойгиршавии ҷуғрофии Тоҷикистон рабт дод. сокинони Тоҷикистон дар моҳи март 15 рӯзи истироҳатӣ доранд. дар ин бора Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили ҷумҳурӣ хабар додааст. бо ҳисоби рӯзҳои ид аз ҷумла рӯзи модар ва наврӯз, инчунин бо назардошти рӯзҳои ғайрикорӣ, шаҳрвандони кишвар рӯзҳои истироҳатӣ бештар хоҳанд дошт. тибқи қонун дар бораи рӯзҳои ид, агар ҷашни расмӣ бо рӯзҳои истироҳат мувофиқат кунад, рӯзи кори оянда низ рӯзи истироҳатӣ мешавад. ҳамин тавр рӯзи модар ки дар кишвар 8 март таҷлил мешавад, ба рӯзи шанбе рост меояд. бинобар ин тоҷикистониён рӯзҳои 8, 9 ва 10 март истироҳат хоҳанд кард. дар рӯзҳои ҷашни наврӯз рӯзҳои истироҳатии расмӣ аз 21 то 24 март мебошанд. азбаски 22 ва 23 март ба шанбе ва якшанбе рост меоянд, 25 ва 26 март низ рӯзҳои истироҳатӣ хоҳанд буд. бинандаи азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. бо мо бошед ва дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ обуна шавед. хайр.